салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз ва моҳи шариф рамазона ба ҳар як шумо табрик мегӯям. Худованд ҳар яки моҳу шуморо сабри ҷамил бита. Ва бародаро, мо нав масъулияти сохтмонӣ кушодем. рост гап бисёриҳо мегуфтанд ки бисёриҳо заказ мекарданд, мегуфтанд материал ай худат бигӣ ё ки худат бира бихар. мақсад хонада одам нест, мо одаме надорем ки материалро бихара. ба ҳамин хотир бисёриҳо мегуфтанд суд роӣ мекунем, хитон харидорӣ кунем. бародаро, ин аст материали худмонро кушодем, шукронаи алло. нав бунёда иншаалло ки бо дарун камтар бепардоят кардем, иншаалло ҷоваҷо мекунем барои нав кушодагимон. ина пастар сакисем ки ҳамаи маҳсулота биёрем. на рекламаон Сафархон ТВ ватсап, дар телеграм ватсаби мо метавонем бинависонем ва силка ютубмон ҳам ҳастен, номи ютубмон банер ҳама. ва ҳозир сезони новардонзанӣ апишкакунӣ омадагия бародаро. ин ҳамаи намуди новардонҳо дорем. ина новардонҳои майда, ҳатсинковни, шоколадни хай новардон майдашам ҳастай. ина савзш новардон, ина новардонҳои калон, галдори калон, ина бародаро. ва новардонҳои матви, ина се намуд матви дорам, галдоро матви ҳастай. турбои оҳанӣ барои новардонҳоро бародаро. ва ина хамутошам ҳастай, ҳамаи намуд хамутошам дорем. иҷада каҷакҳои оҳанӣ дорем барои турборо. ина каҷакҳои оҳаниам ҳастай. ина каҷакҳое ки дар турбо адиват мешавад, каҷакҳои турбагӣ ва каҷакҳои шоркунҷагӣ. хай уголокош ҳастай. ай ҳамаи намуди хамутош дорем. хамуто ҳастай, оригинал пластҳои калон майда бахват, оҳаниҳои ина хамутон, оҳаниҳои ғавс ғавсай. чӣ маҳсулоте ки ай худмон мебарем, ремонт мекунем, ҳамаша качествояша гарантӣ метиҳем, ҳамаш ба сифати хуб ва беҳтарина бародаро. инҷа каниёкҳо дорем, на каниёк майда калон ҳамаи намудаш ҳастай. ин шапкаҳои сари заборай, ё шапкаи сари заборай, шапкаи сари заборай. шоколадни сафед чӣ свети маъқуле метавонед заказ кунед, иншаалло ки тайёр мекунем. ва шапкаҳои чоркунҷаи барои сарои солбикам тайёр мекунем. айвошам ҳастай. ина новардони майдаи дметраи матви, ина шоколадни ай ҳамаи намудаш иншаалло ки меёбем бародаро. ҳозир мегзарем ба даруни магазин. ина мелчовка иҷа нав рост гап бӯи кардем, стилаш намқадар успед кардем. люстрои арзонам дорем, краска, плинтус, багет, лампочка, мелчовка, чизе ки дар кор боша ҳастай. кабел, эмурсия, мехча, бел, кедман ай ҳамаш ҳастай. ина шпаклёвкаам дорем, шпаклёвка 4-5 намуд дорем. фуген шпаклёвка, алибастр, родман, клей, кафел, гипсокардон бародаро. ина профил ай ҳамаш ҳастай. чизе ки дар кор ҳастай. касоне ки мехоҳем харидорӣ кунанд, дар номерои болои экран мондагӣ бинависонед. дар сафкаам дорем ай ҳамаи маҳсулотамон. касоне ки мехоҳем ремонт кунанд, ай магазини худмон харидорӣ карданиян, иншаалло бо нархи дастрас арзон ремонтонам мекунем. материалам арзонтар метиҳем. иҷа калонай рост гап бепадрият кай бахшиш ба чӣ хотир ки нав ҳӯй кардагием. оли боромонам ҷобаҷо накардем, ҳамаи боромонам омадагӣ нестай. ба ҳамин хотир оли ҷобаҷо кардаги нестем. иншаалло ҳамаша ҷобаҷо мекунем. ва дастгирро фаромӯш намекунем бародаро. ҳамин видеои маро дар имо ватсап поделиться кунем, беҳтарин мешавад. ва бисёриҳо люстрои шамелакдор пластҳои суроғ мекардем, мефтем дар фигура кадом намудша бизанем, дар пластҳои кадом намудаш. иншаалло ки ҳамаи люстроҳо ҳастай ба нархи арзон. бародаро, ин люстр ина 500 сомон ай любой магазин да интересоват кунед, ай 600 сом ё 550 сом кам наметантон. ина иш 300 сомон ай. иҷа дорем ина люстр оли сабират кардесем. ҷам ҳастай. ҳамаи намуди шпаклёвка оригинал пластҳои ай ҳамаи чи ҳастай. фақат дастгирӣ кунем бародаро. ҳамин видеоро дар имо ватсап поделиться кунед. бародаро, мо бо дастгирии шумо пеш мерем. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро. хостум дар охири навор амирам пешкаши шумо гардонам ки на гулои валикакиам ҳаст ҳақиқати аппаратиш, касоне ки мехоҳанд. ва аппарати шӯъбазанак бисёриҳо суроғ мекарданд. ин аппарати шӯъбазанак ишам дар саф ҳақиқати ба нархи арзон иншаалло равонтон мекунем. магазинмон магазини нав кушодагия, ба ҳамин хотир ҳамаи чиро арзонтар метиҳем бародаро. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ро.